Ассалому алейкум, бародарони азиз, хуш омадед ба канали специалисти ЮК. Чуноне ки шумо медонед, бародарони азиз, канали мо строителӣ аст ва дар ин ҷо як бародармон дар шаҳри Москва аст, яъне муҳоҷир аст, бемор аст, бениҳоят хоҳиш кард ки мо яъне беморӣ вазнин дорем, ба мо як видео кун дар бораи яъне беморимон гап зад ки мо ҳам хеле дар вазъияти вазнин қарор дорем. ҳамон бародаре ки бемор аст дар шаҳри Москва аст, бародарони азиз, аз шумо пул талаб накарда шудааст. Фақат мехоҳад ки ба Тоҷикистон тезтар биёяд, яъне дар он ҷо табобат кардааст, чӣ қадар расход кардааст ва чанд ҷо муроҷиат кардааст, яъне кораш барот нагирифтааст ва мехоҳад ки ба Тоҷикистон биёяд, чӣ карда фаҳмонем, яъне бемориаш тоҷикӣ аст, бояд биёяд дар Тоҷикистон ҳечини тоҷикӣ кунад. ва аз шумо фақат хоҳиш кард ки ба ман кӯмак кунед. Шояд аз байни шумо ягон нафаре бошад ки ягон шинос дошта бошад ба пасофи ҳамон Россия ки он бародарро роӣ кунем тезтар ба Тоҷикистон биёяд. ва аз шумо хоҳиш мекунем, бародарони азиз, ки наворо паҳн кардан гирем, то ки дигарон бинанд, бародарро дастгирӣ кунанд. Иншоалло ки як бародарро дастгирӣ кардем, фардо фикр кунед ки шумо ҳам як аз дигар дастгирӣ мекунад. ва шумо фикр накунед, бародарони азиз, ки ин ба ҳамон беморӣ ки ҳозир дар рӯи ҷаҳон рафта шудааст, ба ҳамон беморӣ диддор аст. Не, ин бародар ба дигар беморӣ аст ва бениҳоят вазъияташ безеб аст, мехоҳад ки ба Тоҷикистон тезтар биёяд. агар шумо хоҳиши кӯмак кардан ба ҳамин бародар дошта бошед, бародарони азиз, мо ин рақамоша мемонем. шумо метавонед ки дар ҳамин рақамо тамос гиред, бо ҳамон бародар ҳамсуҳбат шавед, аз ҳамон бародар фаҳмед беморишад. иншоалло ки дастгириш кардед, фардо як аз шумора даст